ТАЛКО Голд яке аз бузургтарин корхонаи саноатӣ дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад, ки дар мавзеи кончочи ноҳияи Айнӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва ҷалби шарикони рушд бунёд мегардад. Хабарнигорони телевизиони, радио ва рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳурӣ ин навбат бо мусоидати Вазорати саноат ва технологияҳои нав ва корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик имкон пайдо карданд, ки аз ҷараёни корҳои сохтмонии иншооти мазкур дида намоянд. Корҳои лоиҳакашӣ ва сохтмонӣ дар иншооти нави соҳаи саноат 24 июни соли 2018 зимни сафари кории пешвои муаззами миллат ба ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. Корҳои зеризаминӣ аз ҷумла ба масофаи 30 километр кандани нақбҳо дар конҳои истихроҷи маъданҳои кӯҳӣ, бунёди зеристгоҳи 110 киловолта дар шаҳраки Кончоч, ба масофаи 30 километр кашидани хати ҳавоии интиқоли нерӯи барқ, дигар кардани маҷрои оби мавзеи иншоот ва бунёди шоҳқубури обпарто ба масофаи наздики 4 километр ва дар масофаи 5 километр ҳамвору сангфарш намудани роҳи мошингард барои рафтуомади мошинҳои пуриқтидор ва интиқоли маъданҳои истихроҷшуда пурра ба анҷом расидааст. Ҳоло бо ҷалби беш аз 1000 нафар коргарони ватанию чинӣ, корҳои сохтмонӣ дар иншооти хизматрасонӣ аз ҷумла бинои хобгоҳи дуошёна барои кормандон, ошхона, ташхисгоҳ, обпарто, анбори партовҳо, фабрикаи ғанигардонӣ ва дигар иншооти зарурӣ ҷараён дорад. Бузургтарин корхонаи коркард ва истихроҷи маъданҳои кӯҳӣ дар Тоҷикистон, ин ҳам дар ноҳияи Айнӣ вилояти Суғд. айни ҳол дар фабрикаи бойгардонии маъданҳои кӯҳӣ бо ҷалби мутахассисони дохиливу хориҷӣ насби таҷҳизоту дастгоҳҳои замонавӣ, ки истеҳсоли кишварҳои Аврупо мебошанд, идома дорад. Дар оянда баъд аз анҷоми корҳои васлгарӣ дар фабрикаи ғанигардонӣ имкон аст, ки дар як шабонарӯз 5000 тонна маҳсулот коркарду истеҳсол гардад. 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳад, ки дар бештари онҳо захираҳои бузурги табиӣ аз ҷумла металлҳои қиматбаҳо ва ранга мавҷуд аст. Иншабрӯз барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ бештар аз 100 техникаву механизмҳои зарурӣ ҷалб мешаванд. айни ҳол дар силсила иншооти минтақаи саноатии мавзеи Кончоч, ки аз рӯи таҳқиқи коршиносон дар ин ҷо захираҳои бузурги табиӣ аз ҷумла металлҳои қиматбаҳо фаровонанд, корҳои қабаткушоӣ бо истифодаи техникаҳои зарурӣ идома дорад. Баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани корхона ва силсила иншооти маҷмӯаи саноатию истеҳсолӣ дар мавзеи Кончочи ноҳияи Айнӣ ва фаъол гардидани фабрикаи ғанигардонӣ, тибқи лоиҳа имкон аст, ки солона 2.2 тонна тилло ва 15000 тонна сурма истеҳсол гардад ва ҳамзамон беш аз 1500 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шаванд. Фабрикаи бойгардонӣ расонидани маъданҳои кӯҳӣ маҳз аз ҳамин ҷо оғоз мегардад ва айни ҳол бо истифода аз техникаю механизмҳои замонавӣ корҳои қабаткушоӣ дар ин минтақа ҷараён дорад. барои бунёд ва мустаҳкам намудани анбори партовҳо, ки аз иншооти муҳим маҳсуб меёбад, ҳамарӯза то 40 мошин хок дастрас карда мешавад. дар ин қисмат низ корҳои сохтмонӣ ва бетонрезӣ дар марҳилаи анҷомёбист. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ТАЛКО Голд бо назардошти мавҷуд будани 5 намуди металли қиматбаҳо дар мавзеи Кончочи ноҳияи Айнӣ бунёд карда мешавад, ки оянда ба рушди иқтисодиёт ва муаррифии маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ дар бозорҳои ҷаҳонӣ мусоидати фаъол менамояд. дар ҳамин ҷо хабарнигорони телевизиону, радио ва рӯзномаю маҷаллаҳо аз ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ТАЛКО Флюорит, ки 12 сентябри соли 2020 ифтитоҳ гардида буд, дида намуданд. иқтидори ин корхонаи саноатӣ дар самти истеҳсоли консентрати флюорит дар як шабонарӯз дар навбати аввал аз 100 то 120 тоннаро ташкил дода, баъди татбиқи пурраи лоиҳа ин нишондод ба 200 тонна баробар мешавад. Креолит барои истеҳсоли алюмин истифода бурда мешавад. дар як шабонарӯз 500 тонна ашёи хома коркард мекунад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ТАЛКО Флюорит асосан барои истеҳсоли консентратсияи флюорит бунёд шудааст. айни замон дар корхонаи мазкур 120 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардида, истеҳсоли консентрати флюорит мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ ва дар заминаи бунёди корхонаҳои нав, таъсиси ҷойҳои нави корӣ яке аз ҳадафҳои ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад ва дар ин самт Тоҷикистон давра ба давра ба дастовардҳои беназир ноил мегардад. зоиршои тағоимрод Озари Фатҳулло, ноҳияи Айнӣ, ахбор.